Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро Mercedes Benz C-класса ки сечка объем никадагиҳ соли бароишаш 1996 сола ки сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. Объем мотораш 2 литра, коробкаш механика аст. Мошин 4 та диска, 4 та балони 80 электропак гази Евро 4 тонировка ва ҳуҷҷатош мекунад то моҳи апрели 2022, яъне ки баъд аз соли набуд мешавад. Як 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мекунем. Мега радной краска мошин мега 100% тоза радной краска беҳад сарсенеш тоза. Дар шаҳри Хучанд бо соли 48000 сомонӣ бозам муомила мешавад брадарон. Ба кадами шумо агар ҳамихел мошин лозим аст, маромад рақамошо дар поини видео аст, метавонед ки маълумоти пурраша занг зада гирем. Фақат шумо лайк намонед ва силкаи видеонавори моро подписа кунед. Аз шумо хоҳиши шумо амин аст. мошини фурӯши навбати аст баъдрон Daewoo Matiz ки соли бароишаш 1999 сола ки сӯзишвориш бензини холия мега соҳибшон. Объем моторош 1 литри простой, коробкаш механика аст. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балонои 60, 4 та дискаҳои худаш, салон тоза, магнитофон, радной краска мега. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Кулоб қарор дорад. Нархаш 16000 сомонӣ ки бозам мега савдо ва муомила мекунем. Сӯзане ки муомилаи хуб дорад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. Мега яъне ки ягон мошини алиш дорен, вариантҳои худтона пешниҳод кунед мега соҳибшон. рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки маълумотҳои пурраша аз ин рақамҳо гирен. шумо агар ҳам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошед, маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо ба ҳасаб роя кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламаи чоткада мепартоем. мошини фурӯши навбати аст баъдрон Mercedes Benz C-класса ки сечка аст. Тага бо соли бароишаш 1996 сола баъдрон сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр аст. коробкаш механика. мошин мега ҳолаташ беҳтарин аст. электропакет, салон тоза, люк дорад. мошин серебристи сфета ки 4 та диска, 4 та балонои 70%, ҳамаш 100% мега срочно мефурӯшем дӯстон. бо нархи 41000 сомонӣ ки бозам дар назди капот мега савдо мекунем. фақат вариантҳои сум гуфтагӣ аст, вариантҳои алиши гуфтагӣ нест. дар шаҳри Панҷакен қарор дорад. мошин 41000 сомонӣ савдо мешавад. ва кадоми шумо агар хали мошинчаи сечкаи тенҷ дар кор бошед, маромад рафта метавонед. мошин мега чанқа мега дасти як одам нагаштага бардорен ки шаҳри Панҷакенда. хай бохтор маълумоти аниқша занг зада гирен. маромад. мошини фурӯши навбати аст баъдрон ВАЗ 2101 молодежни аст ки полни худ мега айсар тарокадаги мега соҳибшон. соли бароишаш 1972 сола ки сӯзишвориш мега бензини холия аст. объем моторош мега 1 литри простой мега экономни камасраф аст. коробкаш механика мега. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мега баъзе чиёша мега аз 06-07 мега кадагия мега беҳади бад мошин зура мега. мошин мега ягон рӯз ягон сарапини ягон задаги пушидаги умуман надорад. мега мошин мега свежагай, неки ҳуҷҷатош бучидагиай, диска писка, салон тоза, магнитофон ҳамаш қоидаи фақат мегири ҳай мекунӣ. мега мошина мега барои худам тайёр карда мега, неки сумдаркораи мошина мефурӯшем. нархаш 8000 сомонӣ ки дӯстон боз камтар дига мега муомила мекунем. дар шаҳри Душанбе мошин қарор дорад. ба кадоми шумо агар ҳам хали мошини молодежни дар кор бошад, маромад метавонед ки бештар маълумот шагирем. фақат одамони харидор бошад мега беҳуда занг назар мега соҳибшон. мошини фурӯши навбати аст баъдрон ВАЗ 2107 молодежни аст ки соли бароишаш 2003 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой,
коробкаш механика аст, мошин мега ҳолаташ нағза мега соҳибшон 4 та балонаи 60%, салоншам нормалия, магнитофон дорад мегад, задаги пуштаги надора мега мошин мегад нахадва чанқай дасти як одам мегаштага раднои краска дустунагид хай бо хитон яъне ки бо аниқтар када мегирем. Мошин дар ноҳияи Хуросона мега айни ҳол нархаш 8000 сомония қатишон бо маслиҳат мекунем мега кадоме ки мехарад бо яъне ки вайша мега бо қатишон суҳбат мекунем гап мезанем. рақамошро дар поини видео бардорем ки ҳам хали ваз 2107 арзон суроғ карда буданд. ин ба шумо вариантҳои хуб 2003 ки камтарак бо расходиш кардем мушича тенҷибат беша марамат занг занем дига маълумотша гирем. мошини фурӯши навбатия саҳиббардорон хундай старекса ки соли барои 2000 сол аст. сӯзишфурӯш дизели холия мега соҳибшуд абиё мотораш 2 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 та диска 4 та балонаи 60%, салон тоза, скамеко 100% мега магнитофон, раднои краска, хадавоишам нормалия мега мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кадомтон хай маъқул аст бо дига маълумотша мегирем. мошин 33000 сомония ки мегад бозам дар назди капоти мошин мегад савдо мекунем яъне ки муомила дорад дар шаҳри панҷакен қарор дорад бардорон. ва кадоми шумо агар ҳамин хеле мошин лозим аст марамат рақамошон мондагӣ метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо занг зада гирем. мошини фурӯши навбатия саҳиббардорон Daewoo Nexia аст ки соли барои 1996 сол аст. сӯзишфурӯш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 6 литри простой, коробкаш механика ки мега мошина ҳолаташ нағза 4 та диска 4 та балонаи яъне ки 55 яъне ки то 60% ки балонош миёнаи соза мега. хоб электропакет, салон тоза, магнитофон, раднои краска мегад хай бо дига маълумоти пурраша аз худашон 100% када мегирем. мошин дар территорияи Душанбе бардор нархаш 10500 сомония ки нақшуд арзон кардан ягон маълумоти айниқ гуфтагӣ нестанд. хай шумо ки мошин хараборем ҳалибому арзон мекунанд срочная. фақат одамони харидор ки настоящий амин Nexia хар бошад мегад соҳибшон яъне ки муомилаша мегад бо гап мезанем. марамат рақамошон дига маълумотша гирем. фақат шумо лайкотана мондан гирен амин силка видеонавори моро дар имо васатон подписа кунед беҳтарин мешавад. чӣ мошине ки ба шумо дар кор аст албатта нависед дар комментария. мо дар видео оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем мошини гуфтагитона. мошини фурӯши навбатия саҳиббардорон ваз 2106 молодёжни аст ки соли барои 1987 сол ки сӯзишфурӯш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 5 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои худаш 4 та балонаи яъне ки қариб 90-80% мега сайзани беҳтарин яъне ки салон тоза, магнитофон, ягон ҷо задаги пуштагӣ надора мега то ҷое ки маълумот додаги астам. раднои краска мега мошин тоза яъне ки мошин молодёжная. мошин дар шаҳри Хучанд дӯстон яъне ки шаҳри Хучанди Бозори нархаш 15000 сомония ки бозам арзон мекунем мега ва муомила. кадоме ки мегад мехарад биёд аввал мошина аз пеш бинад яъне ки дарун берун шавад баъд савдо мекунем мега ба телефон савдо намешавад. дӯстоне ки ҳам хали мошина бисёр суроғ мекунад ина ба шумо вариантҳои хуб аст. мошин тоза метавонед ки дига маълумотша аз рақамо поён буда гирем. мошини фурӯши навбатия саҳиббардорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1996 сол аст. сӯзишфурӯш мегад бензини холияи абиё мотораш мега як 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонош пачка мега 4 та диска, мотор мега стандартни мега, вагония мега, краскаш нав дакме надорад, салон тоза, магнитофон, раднои краска ҳамаш 100% мега соҳибшон мошин мега тоза ҳай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 27000 сомония ки бозам савдо ва муомилаш дар назди капоти мошин бардорон. ба кадоми шумо агар лозим аст ҳамин хеле мошини каравани тоза марамат метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо агар ҳам хали мошинои фурӯши хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш барои реклама дошта бошед маълумоти пурраша қати сурatosh роя кунед. албатта мо фурӯшда рекламада мемонем дар видеои оянда. мошини фурӯши навбатия саҳиббардорон ваз 2107 молодёжни аст ки соли барои 2003 сол ки сӯзишфурӯш бензини холия аст. абиё мотораш як 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад. 4 та балонаи 50% яъне ки салоншам нормалия, дискаҳои худаш фарои кисенин, раднои краска сафед,
мошин мега хай ҳолати миёнаи 100% мега соҳибшон. дар ноҳияи Ёвон айни ҳол қарор дорад. нархаш 10,000 сомония ки мегӯяд бозам ма мирам муомила мекунем. дӯстон азиз ки 2003 сола ихи нархҳо дар 2003 ёфтан қин аст. агар шумо 07 хариданӣ бошед мошина мегирем ки камта агар расход мекунем моҳика пӯйкаи сӯси як балоноша як краска ягон чӣ мекунем мошинча тенҷа маърамат дигар маълумота аз рақами поёмда гирем. мошини фурӯши навбатӣ сарбардорон ва аз 2106 маладиёжи Nexia таҳдига соли барои 6988 соле ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш мегад кор мекунад. абиё моторош як 3 литри прастоя мега соҳиб шуд, яъне ки экономик камасрафа мегад соҳиб бош. коробка механика аст мега ҳолати мошин мега беҳтарина. 4 мега баллонои пачка мега 4 диска, салон тоза, яъне ки магнитофон, радной краска, хадавои кадаги мега ягон душ мега ягон пусидаги надора мега номериш ҳам номери фасола мошин мега қариб дасти як одам гаштага мошин мега беҳади бад тоза ягон сарафина расход надора ки тоза. мошин дар шаҳри Турсунзода яъне айни ҳол яъне ки Регард мешавад. нархаш 28000 сомония ки бозам арзон ва муомила мекунем мега бардорон хай камтар қиматаре ки мошин мега беҳад бад зура 28000 сомония ки бозам арзон ва муомилаш дар назди яъне ки капоти мошин. ба кадоми шумо дар кори марамат дигар маълумота мегирен аз худашон. мошини фурӯши навбатӣ мувофиқ дӯстони азиз Mercedes Benz C-класса ки сечка соли барои 6995 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш як 8 литр аст. коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 баллонои 60%, салон тоза, электропакет мега мошин мега 100% мега сарошна сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 37000 сомония ки бозам савдо муомила яъне ки дар назди капоти мошин мега дар адной краска мехел мега ягон ҷои краска хай расход надорад мега бардорон. ба кадоми шумо агар мехел мошин дар кор сечкаи 95 сол 37000 сомонӣ боз муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. рақамошо дар поёни видео ҳастам, метавонед ки занг занед бештар маълумота аз соҳиби худашон гирен. шумо агар бардорон мехоҳед мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мағоза чизе ки набошад барои реклама барои фурӯхтан метавонед маълумоти пурраша қатъи суратҳои тозаш дар номери имо васаб роё гирен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ доштем ки пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.